Салом дӯстон. Хуб, хуш омадед ба канали Тоҷик Академия. Бори аввал бошад, ҳатман обуна шавед, дарсҳои хуб аст, истифода кунед. Хуб, дар ин дарси омӯзиши компютер қисми 3 мо ҳамин қисми пустро бо ҳам меомӯзем, мебинем ва чӣ корҳоро мо метавонем дар он анҷом диҳем. Хуб, барои кушода кардани пуст мо метавонем танҳо дар болош як мартаба зер кунем мишкаро, ё ин ки дар клавиатураҳо якта кнопкаи ба номи Windows мебошад, дар баъзеш, дар ҳамаш шояд набошад, аммо дар Windows-ҳое ки пешрафта соли 2010 бошад, ҳатман ман фикр мекунам ки ҳаст. Як сурати Windows ҳаст дар ҳамин клавиатура, шумо ба он зер кунед ва худаш автоматики ба шумо мекушояд. Ҷое ин ки як мартаба зер кунед боз як мартаба дига ва автоматики худаш боз мепушад онро. Хуб, дар меню пуст ки мо бачаҳо, масалан дар болои қисми он барномаҳое ки мо недавна масалан ба зудӣ ҳамин пештар сахтманид кардагием, насб кардагием, ҳамонҳо мебошанд. Ва барномаҳои мо дар ҳамин меню пуст ки мо ба таври алфавит, яъне алфавити забони англисӣ, русӣ ҳамин хел ба порядка рафтагианд. Хуб, ва дар ин қисми дигар бошад барномаҳое ки мо зиёд ба онҳо кор мекунем, ба монанди чихе ки мо дар панели задача дар дарси дигар гуфта будем ки барномаҳоро метавонем закрепит кунем, ки масалан барномаҳое ки мо зиёд ба он лозим дорем, яъне истифодааш мекунем. Хуб, дар ин ҷо ҳам масалан вақте ки шумо меню пустка истифода мекунед, масалан шумо аз Google Chrome масалан зиёд истифода мекунед, масалан вай дар ин ҷо истифодагия, ё ин ки аз пакетҳои Microsoft. Хуб, ва чӣ гуна мо аз ин тараф номаш ман фаромӯш кардам. Хуб, инҳоро далит кунем. Масалан OpenShot видео редактор ман метавонам масалан ки якта кнопкаи тарафи рост зер кунам мишкаро ва удалит кунам. Удалит ҷиқдем ки вай автоматики маҳкам мекунад. Бахшиш. Удалит не открепит. От началного экрана мекунем. Тамо. Ва чи вайро нобуд мекунад. Хуб, ва чӣ гуна ки мо дидем удалит куниша. Хуб, дар ин ҷо мо дорем боз размери ҳамин плиткаҳое ки химонай метавонем тағйир диҳем, масалан хурд кунем ё ин ки размераша изменид размер широкий, яъне дарозиш кунем. Хуб, ёш дар дасти мо ки масалан хуб барои чӣ? Барои ин лозим аст барои масалан Google Chrome барои мо барномае аст ки мо зуд ба он истифода мекунем. Хуб, як тавре ки мо дар ин қисмат ворид кардани программаҳои худро ба мишка тарафи рост меҷиқем ва дар ин ҷо закрепит на началный экран мекунем. Тамом, вай закрепит мекунад дар ҳамин қисмати началный экран. Хуб, ва удалит карданашам ки ҳамин хел открит от панел началного экрана. Хуб, ва ҳамин хеле ки мебинем масалан ё қисман як қисм мешаванд дар ин ҷо ва мо метавонем ки номгузорӣ кунем. Масалан хуб, ин офисе, масалан пакети офисе мегузорем, масалан номаша кор бо офис, масалан кор бо офис мегузоремаш чи масалан ҳамин қисмати мо номаш кор бо офис мешавад, ки ин ихтиёрӣ аст. хуб, чӣ хеле ки мо гуфтем боз барои добавит кардани барнома дар ҳамин начальный экран мо просто барномаро масалан зер мекунем ва мекашем дар болои ҳамин чи сар метем. Ва вақте ки агар барнома уже масалан бошад дар начальный экран, ба шумо уже закреплена мекунад компютер, ки яъне ки уже дар ҳамин начальный экран ин барнома ҳаст. Масалан агар мо барномаи чи агида масалан записа агар перташид кунем, бикашем, масалан ба ин тараф биёрем, чи метавонем ҳамин хел оддӣ гузоремаш. Хуб, боз чи дар ин ҷо мо метавонем ба шумо гӯем.
خب барномаҳоро аз пуск бачаҳо масалан вақте ки мебинем танҳо дар болошон як маротиба зер мекунем худашон автоматически чи иноам бӯй мешаванд. Масалан чиро ҷиқем мо масалан paint масалан меҷиқем чи вай кушода мешавад ки барои мо лозим нест. خب ҳамин хел барномаро рӯй кардан ба як зер кардан ва агар ки барои дар компютери шумо масалан барнома зиёд бошад ки масалан кофтанаш ба шумо мушкил бошад ва дар ин ҷо тайп яъне мековем номашро масалан чия даҷа барои мо Google масалан Google Chrome масалан ваям меорад якам чи ҳамон чиро ба мо намоиш медиҳад ва ин на танҳо барномаҳоро балки тамоми чизи шуморо масалан чӣ мекунад ба намоиш мегузорад. Масалан файлотуна метавонед биаҷа биёбед ба монанди ки масалан папкотуна мисол Sam Music баъзан як музикаҳое ки ман дорам масалан менависи папкаша ба шумо чӣ намоиш медиҳад. хоб кофткоби ба ҳама чӣ масалан хоб дар баъзе чизҳое ки мо масалан агар ягон чи бинависем наявашава интера биҷиқем вай худаш чи дар интернет мековадаш ки як қисми барои ҳамин масалан интернет ҳавои накардаш мо бинависем ки масалан штутаркоди масалан мисол исм чист масалан менависем ва дар интернет ба шумо меовашад. Метавонед барномаро интернета ягон браузера вино карда аз инҷо кобед. хоб барои чӣ меганаш ин начальни экрана масалан бачаҳо гуфтем хеле ки ва ин қисмате ки ва як бачаҳо дигар чизҳое ки хостан мехоҳам бигӯм масалан ҳамин пейнтер мо дар панел задаша метавонем бо ин хелам просто бикашем биёрем чи дар болои ҳамин нигоҳ бидоремш ҳуйтем чи дар панели задача закрепид мешавад ва удалитшам ки ҳамин хеле тарафи рост меҷиқем мишкара открепид ад панели задача мекунем. ва агар дар рабочий столам боша бачаҳо ки ба мо зиёд масалан лозимай мисоли Skype ам гирам мегзоримш тамом чиз Skype ма силкаш дар рабочий стола ки кайки зер кунам метавонам аз он истифода кунам. хоб ва дар ин ҷо қисми муҳим масалан ба мо аст ки хоб пользователь компютера номаш масалан ва баъзе компютерда дар ҷои документи изображения проводник навиштаги ки масалан ваям вақте зер кардӣ масалан ба ҷои папкот мебарам масалан агар ман изображение да биҷиқам мара рост ба чизи ҳамин изображение мебарам масалан папкаи суратҳо ва ё ин ки документа агар биҷиқем папкаи документҳо барои мо мебарад. хоб чӣ хеле ки мо гуфтем бачаҳо барои ва ин параметраш бачаҳо масалан чизи асосия мо ира дар бораашо мо зиёд гап мезанем параметр яъне настройкаи компютер масалан медурем настройкаи чизаро олид ба ин вақти худаш мисол ба ҳам мебинем. хоб мақсади мо дар ин дарс танҳо ҳамин қисмати пуск буд ки шумо ба фикрам ки фаҳмошед. хоб дар қисмати пуск як чизи муҳимтарин аст ки киштани компютер аст. агар ки масалан вақте ки компютерро мо кор бо компютерро масалан тамом кардем хоб дигар маълум аст ки мо бояд компютери худро чи хомӯш кунем бикушемш яъне ва барои киштани компютер завершид работа мекунем. масалан ман ва ҳангоме ки мехоҳед компютери худро яъне хомӯш кунед ҳатман барномаҳои кушодабудаи худатонро масалан ман дар ин ҷозе аз масалан кадом барномаҳое ки аз шумо кушода бошад масалан вайро ҳатман бупӯшед яъне маҳкам кунед бикушед ва баъд чи компютери худатонро хомӯш кунед. ва ҳамин хелам ки агар компютери шумо масалан зиёд ҳамеша мисол ҳар рӯз аз ҳар тобига қариб дар кораш шояд ягон соат ё ним соат вори дам бигирад 20 минут вори шумо метавонед чи танҳо аз қисмати спящий режим ки масалан бигзоред яъне чӣ хеле ки мо телефонамонро дар қулф мегзорем яъне якчанд минут хомӯш вақте ки ягон кнопкаши ҷиқдем автоматики вай худаш гирё мешавад ва ин спящий режимам низ дар компютер ҳамин гуна мебошад ки
спеши режим низ ҳамон хел мебошад ки масалан вақте ҷиқлед компютер маҳкам мешавад ва то ҳангоме ки барои гирён амин компютер рӯшан карданаш як фарқ надорад, ҳар кадоми як кнопкаи компютерро вақте зер кардем, масалан вай автоматик компютер мо гирён мешавад дар спеши режим. Завершение работаро мо гуфтем ки масалан полни компютер мо хомӯш мекунем, яъне маҳкам мекунем, қулф мекунем, мекушем ва перезагрузка дар ҳангоме ки дар кадом вақт мо перезагрузка мекунем, дар ҳангоме ки мебинем ки масалан компютери мо хуб кор намекунад ё ин ки ягон барномаи мо хуб кор намекунад, метавонем барномаҳоро маҳкам кунем ва компютер як маротиба перезагрузка кунем. Перезагрузка бачаҳо чӣ аст? Яъне ки як маротиба компютер хомӯш мешавад, яъне полни систем мебарад ва автоматики боз чӣ гирён мешавад компютер. Хоб, ин дарс буд аз дарси омӯзиши компютер, қисмати пуски компютер. Умедворем ки ягон чиз ба шумо тавониста бошад. То дарсҳои дигар муваффақ сарфаланд бошед.